салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. Каталониҳо дар Париж бозии муҷалло нишон дода тавонистанд ва қадами устувор сӯи полуфинали лигаи қаҳрамонҳо гузоштанд. Дастаи хави аз рақибон дида фаҳмиши баланди футболӣ нишон дод. Онҳо ҳам рӯҳан ва ҳам аз дигар ҷиҳат идораи худро хуб ба даст гирифтанд ки аз удааш хуб баромаданд. Аз ҳама нуқтаи асосӣ бошад, хави нишон дод ки шогирдонаш ҳатто дар сурати қафо мондан дар ҳисоб рӯ афтода намешаванд ва рақобатро идома медиҳанд. Ивази бозингарон бошад, мастер-класси дигар дар иҷрои хави гашт. Педри расо бари баромадан ба майдон паси головар ба Рафиня дод ва Кристенсен бошад, голи ғалабаоварро ба самар расонид. Акнун даста бояд талош кунад ки давоми 90 дақиқаи оянда бозиро дар хона ба рақиб надиҳад. Имрӯз ба пресс-конференсияи мураббиён ва бозингарони онҳо менигарем ки пеш аз дидор чӣ ҳо гуфтаанд. ҳатман обуна шавед ва то охир тамошо кунед. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мо бояд имрӯз дастаро дастгирӣ кунем. Ин бачаҳо сазовори ҳамааш ҳастанд. Мо ба онҳо боварӣ дорем. Мо ба онҳо такя мекунем ва бозингарон як қадам то дар таърих мондан ҳастанд. Онҳо дарки ҳолат кардаанд ва омодаи набард мебошанд. Футболбозон дарк мекунанд ки кадом ӯҳдадорӣ болои китфашон қарор гирифтааст ва мо кулес бояд ба онҳо кӯмак кунем. Мо бозии қавие дар Париж нишон додем ва имрӯз бояд Манҷуик пур аз мухлис гардад, зеро маҳз ҳамин хел мо ба полуфинал роҳ ёфта метавонем. бозии аввал норозигиҳоро ба бор овард. Натиҷа ба равиши бозӣ мутобиқ нест. фикр мекунам мо ҳадди аққал бояд мусовиро ба қайд мегирифтем. бозии дуюм аз аввалӣ дида фарқ мекунад, зеро мо то ин дам истироҳат доштем. мо вақт барои таҳлил ва ислоҳи вазъи кунуниро доштем. рӯзҳои аввал баъди шикаст хӯрдан мушкил гузаштанд, вале футбол бо ин зебо аст ки имкониятҳои бузургро медиҳад. мо бояд аз ҷои бархеста ҳолатро тағйир диҳем. бесаброна интизори шод кардани мухлисони даста ҳастем. ҳайат омодаи рақобат аст ва оғози бозиро интизоранд. ҳарчанд ман дар ҳолати олӣ набошам ҳам бесаброна интизорам ки бо Барселона ба даври баъдӣ роҳ ёбам. рӯзҳои мушкиле доштам, пур аз ҷароҳатҳо, вале ҳоло хушҳолам ки ба ҳайат баргашта ба дастаам кӯмак карда метавонам. хоҳиш дошта нақши калон мебозад ва ба майдон баромада ман рӯзҳои гузаштаро фаромӯш мекунам ва диққат ба бозӣ равона мекунам. маҳз ҳамин кӯмак мекунад ки мо муқобили рақибони фаворит ҳам комёб шавем. агар полуфинали евроро ҳисоб накунем, бозии имшаба муҳимтарин дар карьераи ман ба ҳисоб меравад. ҳайати мо қавӣ аст ва бояд ҳама сарҷамъ шуда комёб шавем. барои дастаи мо ин имконияти бениҳоят хуб аст. мо дар хонаи худ бозӣ мекунем ва Манҷуик бояд ёди шабҳои Камп Nou кунад. кулли даста бояд маҳорати инфиродии хешро муқобили яке аз дастаҳои қавии олам ва мураббии беҳтарин истифода баранд. ПСЖ ором намеистад. ҳарчанд мо каме бартарӣ дорем, вале бозӣ осон сипарӣ нахоҳад шуд. худро ором ҳис мекунам ва ба бозӣ бо мотиватсия меравам. ман фахр мекунам ки дастаи мо имкон дорад то имрӯз ба полуфинал роҳ ёбад. ғалаба сабукӣ меорад, вале мағлубиятҳо нафас кашидан намегузорад. ба мо кӯмаки мухлисон лозим аст. ПСЖ талош мекунад ки ба мо фишор диҳад, вале мо бо ёрии мухлисони имрӯз ба мақсад хоҳем расид. ҳарчанд мо дар варзишгоҳ намешавем, вале аз ҳар гӯшаву канори дунё имрӯз ба дастаи хеш мухлисӣ хоҳем кард то ба марҳилаи навбатӣ роҳ хат гирад. ба даста муваффақият ва ба мухлисон тамошои хубро таманно дорем. то боздид дӯстон.